ё нафарҳое ки ҳуҷҷат супоридагианд барои гирифтани видна жительства. Аллакай офитсиални дар ҳама ҷо нашр шидагӣ ҳастад. Ва ӯ телефон бори аввал дар ҷумҳурии Тоҷикистон боша. Салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Дар мавзӯи аннулировать кардани ҳуҷҷатҳои шаҳрвандони хориҷӣ суҳбат мекунем. Бо диққат бошед ва ҳатман лайк бимонед. Шота дастгиритон гарани сиз шидагие. Ҳамин одамое ки тамошо кардесен, як дастгирии худтонро нишон битен. Дар ҳамин комментария як номери WhatsApp закрепит кардагие. Номери WhatsApp да бидуроен салом бинависонед ва информатсияи пурраш барои шуморо мерава. Баъдан як ҳаракат кунед, дастгирӣ хуб кунед. Хоб мавзӯи асосии имрӯзаи мо. МВД Федератсияи Русия аннулировать кардани видна жительства ва РВП-ҳоро сар кард. Сабабаш дар чия? Бо диққат гӯш кунед. Нафарҳое ки ҳуҷҷат супоридагианд ва видна жительства дастрас кардагианд. Ҳар нафаре ки тибқи қонунгузории Федератсияи Русия муҳлате ки муқаррар кардагианд, дар ҳамон муҳлат рафта видна жительстваи худша уведомлит кардагӣ набоша агар аннулироватш мекунанд. Ё нафарҳое ки ҳуҷҷат супоридагианд барои гирифтани видна жительства дастрас кардагӣ ҳастанд. Аз ҳамон территорияе ки мақсад ҳуҷҷата гирифтагианд берун аз Россия мебироянд, дар ин ҳолат ҳам видна жительстваҳоро аннулировать кардесиянд. Яъне қонунгузории Федератсияи Русия мега ки вақте ки шумо видна жительстваро аз ҳар куҷое мегиред, на камтар аз 6 моҳ бояд шумо аз ҳамонҷо мисол берун набироед. Ва ҳар дафъе ки шумо мерен уведомлит мекунед, ҳамчунин ба қайд бигиред ки шумо дар ҳамон территорияе ки видна жительстваро дастрас кардагиед, то ҳол зиндагонӣ кардесен. Барои буду боши худтон бояд ки бирен муқаррар бикунед ва огоҳ кунед ки шумо аз қаламрави Русия берун омадагӣ нестед. Ин тасмим аз ҷониби МВД Федератсияи Русия мебошад. Аллакай офитсиални дар ҳама ҷо нашр шидагӣ ҳастад. хоб акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. Бо диққат бошед. Дар ҳаминҷо як нафара барои шумо тавсия медиҳам ки ба границаи Қазоқистон бо нархи арзон аз шаҳри Москва мебарад. Рақамош дар рӯи экран мебирояд. Занг бизанед, аз номи мо муроҷиат кунед ва барои перескат кардани граница шуморо мебарад. Як кас нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон. Мегам видна жительстваҳоро аннулировать кардесанд. Ҳамин гап асос дорад ё ин ки не? Бале бародари азиз, дар ҳамин видео мо махсус дар бораи аннулировать кардан гап задем ва аллакай дар иҷарам саволҳо дар ҳамин мавзӯъ зиёд ҳастанд. Сарбоз нависондай. Салом ака. Хизмати ҳарбӣ то чанд солара мебарам? 27 биромадӣ тамом ё ки 27та буд кунӣ. Ҳамин 27 сола кишидӣ, аллакай аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастӣ. Як кас нависондай акаи Сорбон ассалому алайкум. Қонун биромадай патент продлит намешавад. Бегузаштани граница беамиран патентҳои шумо продлит намешавад. Вақте ки шумо трудовой договор дошта бошед, баъдан метавонед ки бегузаштани граница мақсад амро продлит кунед. Як кас нависондай ки набиёед Москва. Як рейс то 50-60 касан мегардонанд. Мо 3 рӯзчӣ дар вунук ва маҳкамем. Худованд нигаҳбон бошад кули мардуми тоҷика дар ҳар куҷое ки қарор доранд. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон. Мегуфтӣ ки ҳамин рассамошкаи телефонҳо чӣ шидак? Ҳамин аз байн рафт ё ин ки не? Не бародари азиз. Ҳар нафаре ки аз дигар давлат ба ҷумҳурии Тоҷикистон телефон мебиёрад ва ӯ телефон бори аввал дар ҷумҳурии Тоҷикистон бошад, ӯро ҳатман рассамошка кардан дар кор. Як кас нависонда ассалому алайкум. Сози тенҷи чӣ ҳол дорӣ ака? Трудовой договор накунӣ, дар чанд моҳ патент бекор мешавад. То муддати 2 моҳа агар ки шумо трудовой договор накунед, патент аннулировать мешавад. Як каси дигар нависонда ака ба патенти Москва дар дигар шаҳр мешава гашта. Ҳозирашда иҷозат додагӣ нестанд. Шумо дар ҳар куҷое ки қарор доред ва патента гирифтагӣ бошед, ба ӯ патент дар ҳамонҷа тоқа кор карда метавонед. Як каси дигар нависондаи салом ака. Илтимос ҳамин савола ҷавоб диҳед. Ман як зан ҳастам, паспортум печати фалшивӣ дорад. Қатиди кӯдак метавонам Россия рафта? Мутаассифона не, наметавонед, чунки айни ҳол бениҳоят дар фурудгоҳ тафтиш зиёд шудагиаст. назар ба вақтҳои пештара тафтиш зиёд астад. Дар вақти рейд мақсад бирен ҳуҷҷатҳоро тафтиш ки кунанд, агар огаҳ бошаванд, боз мушкилӣ болои сари худтон мешавад. Як кас нависондаи салом акаи Сорбон. Тоҷикистон рафтанда задержка мешавад? Киҷора дар назар дорӣ задержка шиданша, бародари азиз? Як кас нависондаи салом бародар. Ба границаи Тюмен равед. Ман 2 рӯз пеш рафтам, ягон хе очират набуд. ҳар кас мисол тақдирш ки баландӣ кард, беочират мегзара мера. Лекин ҳастанд бародарое ки
тӯли чандин рӯзҳо шид аллакай дар границаҳо банд мондагианд. Як кас нависондаи салом алейкум сози ака, ҳозирам телефонҳоро регистратсия мекунанд хидмонда. Бале, регистратсия ки накунед, расамушка накунед агар баъди 1 моҳ телефон хомӯш мешавад. Як каси дигар нависондаи Россия рафтан. Чӣ хеле вазъиятҳо? Вазъиятҳо ҳозир тафтиши ҳуҷҷат бисёртар аст. Агар ки зарур набошен хубш ки сафар накунед, чунки дар фурудгоҳҳо худтон дидаистем ки ҳар рейсе ки мерава бигем як 20% ям шаҳрвандора мегардонанд аз рейса бурадна. тамошобинони азиз ба гироми қадр, мавзӯи асосии имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.